салом алейкум бинандагони азиз. Мо қарор дорем дар оромгоҳи Лучоб ки тамоми бузургҳо дар ин ҷо хоб рафтанд. Мо дар назди қабри устод Лоиқ Шерилӣ ки мо ба наздики 80-солаги устодро ҷашн гирифтем ва имрӯз омадем ба тамоми бузургҳо, шоиро, нависандаҳо, ҳунармандои маҳбуб, варзишгаро, тамоми инсоное ки барои миллат хизмат карданд дар ҳамин ҷо ҳастанд, дуои фотеҳ кардем ва 4 мисраи устод Лоиқ хотирам омад ки нав оҳанг баста истодем. Ман мехоҳам ки барои шумо хонда дода бошам. ҳар замон дар зиндагонӣ бишнавам панди дигар, ки дарахти умр дорад реша пайванди дигар. гар хиратманде пурармон рафт аз рӯи замин, боз дар рӯи замин рӯяд хиратманди дигар. гар хиратманде пурармон рафт аз рӯи замин, боз дар рӯи замин рӯяд хиратманди дигар. ташаккури зиёд. илоҳим гузаштаҳоро худо раҳмат кунад ва зиндобод. худованд